Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд квартира, хона ва заминҳои нав қабул кардем, ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон маҳсулот, ягон техника, чӣ намуд реклама ки бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо моро кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рӯдаки, территорияи Кӯлоб, аз Абдурахмони Ҷумӣ, яъне ки райони Кӯйбеш ва территорияи Ваҳдат ва аст се хонага аз Душанбе ва ду хонага аст тайёр. Боз аст як хонага, ду хонага аз шаҳри Бухтар. Обшим хонаҳо аз шаҳри Кӯлоб ҳаст, аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон, ки бо нархҳои арзон сарошуда ҳамашуда пул дар кора. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед, ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кора дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 174 сомону 50 дирҳам. Навора сар мекунем, маромад рафтем. Дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем, ки грузоперевозки Ай Москва ба Тоҷикистон бор овардаам. Борро аз территорияи Москва қабул мекунанд, аз Люблино ва Садовод қабул мекунанд ва Московская область бардорон, ки агар ки аз то 100 км, 200 км то 300 км ам бошад қабул мекунанд. Агар ки ботон ай 100 кило зиёд бошад, то 300 килограмм рафта мегирам. Бора обши ба Тоҷикистон ба Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, хоб райони Кӯйбеш ва территорияи шаҳри Бухтар ва дигар шаҳри ноҳиёрам меёрам ва яш бо тариқи телефон, яъне маслиҳат карда мешавад. Зиёда ай 10 сол зиёд аст, ки старши кори доранд. Компания грузоперевозка Акай Парда хеле одами боваринок ва одами хуб ҳастанд, ки бо дили пур бортона оварда мерасонанд. Агар шумо аз канали мо агар шумо занг занем, бо ягон скидка ва ба шумо бо дили пур бортона оварда мерасонанд. Дӯстони азиз, мо ҳар компанияро тавсия наметиҳем. Компания Акай Парда хеле одами боваринок ва одаме, ки мисол старши кори доранд. Сета рақам дорам, ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва рақамои ахиришда имо, WhatsApp пайваст дорад. Маромад бортона шумо дар ҳамин ака супорем ба Тоҷикистон оварда мерасонанд. Боз як бор дига мегӯем, ки бор аз территорияи Московская область, Москва, аз Люблино ва Садовод. Агар дуртарам бошад, агар бортон бисёртар рафта худашон қабул мекунанд. Хай маромад бо тамос гирифта дига маълумотои пурраша ба шумо ҳамаша фаҳмода метавад. Обязательно занг. Якам замини фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Анорбоғ гуфтага аст Сойбӯш. Ҳамагии 5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 14 хона фунда мерехтагӣ тайёр аст, ки як калидор, якта подвали, 6 бассе, ҳавзи обгириам дорад. Хай свет ҳаста, гирду ва нашта полни худ одамо зиндагӣ доранд. Фундаментош калидор ошхона баня хонаҳои мештагаш гати ҳамаш фундаментои калон мустаҳкам рехтаги аст, баланд ва дурношам хок пур кардагае. Дӯстони азиз, дастрошна мегӯяд пул дар кошта мефурӯшад бо нархи 50 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. Якум рақамошон аст, рақамои Тоҷикистон ва Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст, ки инашам кор мекунад. Инашда ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. Битонои 4 дар хона қатъи калидор гирдашкати ҳамаш рехтаги тайёр. Хоб ҳавзи обгириам дорад. Хай свет аст, одамо гирдашта зиндагӣ дорад. метавонед ки ҳамин девола бардошта хонара уже сар кунед. Хай ягон маълумото иловагӣ агар хоҳем фаҳмида, дар рақамошон навистага аст, маромад тамос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон пурсед. Дӯстони азиз, шумо агар чунин рекламаҳои замино, хонаҳо, мошино, ягон квартира, чӣ намуд реклама ки дошта бошад барои фурӯхтан, маромад сурат маълумотшо рекунед, мо дар видеои оянда эълонда фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатии мо аст бардро ай шаҳри Турсунзода аст, ки ай Рега дар 4 микрорайон. Домои яъне советский, бинои советский, яъне ки сайстаниш хубае. Се хонага квартира аст бардорон, ки дар 4 ошина қарор, дом 4 ошина, 67 квадрати метр. Дом кушодак, ҳамаш қоидавӣ. Об ва свет ҳастай, термис, ошхона, баня, ҳамаш қоидавӣ, бинои советӣ, ҷои хубда мегӯяд соҳибшон, дастрошна мегӯяд пул дар кошта бо нархи арзон мефурӯшанд. Ҳамагӣ бо нархи 240 000 сомонӣ аст, ки боз муомила дорад. ҳамин квартира нархш қиматтар не, ки бародарда камтар акада сум бисёр зарур буда, ба хотир арзон фурӯхтесиянд. Трезаҳош ҳамаш нави пластикӣ, қоидавӣ.
خب 4 تا رقم هستن که هر 4 رقماشون کار میکنن. 2 تا رقمایی هستن مگافون توجیکستان و 2 تا دیگه رقمایی روسیه هستن که ایناشون کار میکنن و این رقمایی 1994 یا واتساپ ایمو خیلی چی اوپشن پیوست شده که پرامو در رقماشون زنگ زدن اگر با خوب میشود. کوارتیر خیر ریمون داره توزک اوزدک میداره فقط زندگی میکنیم. شاید ترسوزاده ریگر 4 میکنه. دوستان عزیز جای خود سه خانگاه مرامت تماس گیرین 240,000 سومانی باز معامله و سودا هم دارد. ریمونتش کداگی تایوره. خب لایک رو فراموش نمیکنیم و سلیکای نوار مون اگر امکانات گوشه در واتساپ ایمو پادیساش میکنیم و نوارات تاخرش تماشا میکنیم در یکا حتما زنگ زنید. میگذاریم با سیم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان قرار دارد در نویه عبدالرحمن جامی رایون کویبش تریتوری خطلون کالخوز آذربایجان گفتگی است دهه بوستون سلیمانов در نزدیکی مکتب магазин бозор амихе район дай обшим райони кӯбеш район шуда ҷои хуб 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардага дӯстон хонаҳои навсох боз ду хонаи дигар хонаҳои аднасткани ҳастанд ки инашда уша метавонем ки зинаи кадан гирем дари параш хонаҳои нав кадаги дари параш хонаҳои кӯҳнаи аднасткани ки барои зиндагӣ 100% мешавад гирдиванаш полни худ маҳкам дарахтони мевадиҳанда ҳамаи намуд ҳастанд об свет пастел ҳастанд ва 4 та дигар подвал дорад яъне ки 4 та на самом деле подвал дорад. خب یک کلیدوری دراز میگردد دوستان عزیز خانه‌های ادناسکن چه خیلی گفتم تیاره خانه پروژه‌های دو آشنا است. خیلی کمتر مثال ساختمانش نوپرای رنگ و بور تریزه‌هاش مونده است ایناش بدیلتون میکنین. نرخ خانه میگرد با مصلحت فروخته میشه دوستان عزیز خانه دو آشنا پروژه تگش پادوالای نه که آپشن یک خانه هم گویا میشه یک اتاج هم گویا میشه باز آغل دو آشنا داشته. این همی رقم روسیه پاکستانی کار میکنه نرخش با مسئولیت کدامی که میخرم میگم زنگ زدم میگه در همش با شما میگه که میفهمم نرخش با مسئولیت آغل دوشونه 4 در خانه بود خانه دیگه ادناسکانی همش با خوشرو فهمیدیم که شتوبیش همش فهمیده گیرین حجتای خانه میگه همش 100% و آپشن پاکستانی برام زنگ زنه. میگذاریم با چهارم خانه فروشی. چهارم خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان قرار دارد در نویه قمسانگیر در دهه مدنیت گفتگی است سویبوش زمینش نکی بین نویت شده همگی 33 سوتیق زمین محصول دارد که 5 در خانه کردگی تیار یک کلیدور پادوال خب ترانشه دارد آب سوید هست аловхона ошхона хо фақат медоре зиндагӣ гирди хобанаш ҳам полни худ маҳкам ай галавни ҳамин заминаш беният кушудааст ки барои оилаҳои калон хела хуб аст 33 сотиқ замин аст бадром хо бо чойлоби ангур хо дарахтони мевадиҳанда хай хонам ремонтош средния барои зиндагитон 100% мешавад 5 дар хона хонаҳои нав ва хонаҳои пешина дастрошро мегад мефурӯшад бо нархи 390,000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хуба мешавад наздикиш да масҷид мактаб ҳамин хел мағозаҳо ва дигар чизҳо наздик аст ба дрон омада бинед мегад ҷои хуб да хоб ду та рақам дорад ки се та рақам ҳастанд ки ҳар се рақамошон ҳаст ба дрон якум рақамошон TCL Тоҷикистон дуюм рақамошон номерои Россия ҳаста имо дорад кор мекунад ва сеюм рақамошон номерои Россия ҳаста инашда WhatsApp пайваст дорад хай кадомиш ки кор мекунад дар ҳаваи занг занед дар ҳамин имо ва WhatsAppшон кадомишда нависе одамоне ки агар наличи сумкати мегирам мегӯяд соҳибуш арзонтар муомилаи хуб дорад дар ноҳияи қумсанги деҳаи маданият марамат бештар маълумотҳои пурра ва аниқша тариқи телефон гиред 5 дар хона аст ки калидори ошхона ба ниамаш қоидавӣ хонаҳои тайёр срочно марамат тамос гиред мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ҷамоати гулистон деҳаи сангтуда гуфтага аст 9 километр яъне обшим шаҳри душанбе ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст бадон ки хонаҳои калон боз болои хона манзали дорад ки метавонем ки хонара дуошона кунем як калидори дароз ошхона баня кухонӣ дар дуруни хона термис душавои обсвет дарахтони мевадиҳанда гулҳо
ҳар як кадомаш адели ва гулҳо бо дарахтони мевадия ҳамаи намудаш ҳастанд. бо дар дуруни заминаш мисол клубник, малина ҳамин хел чизо дорад. ҷои бениҳоят хуб, ҳамаи шароитош муҳайё. хонаҳо мегӯяд мустаҳкам рехтагӣ ҳастанд. Масалан манзалиташ мегӯяд қоидави рехтагӣ ба чизо арматураи 16 ва 18 кати. Обшини бадрон боз барои чанд дар дига хона фундаментҳои 5 дар чанд хай бо рехтагӣ тайёр аст. лаби роҳи калон дар мегӯяд мактаб, мағоза ҳама чизои лозимӣ дар наздикиш аст. срочно мегӯяд беморӣ дорем мегӯяд мефурӯшад бо нархи 250 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. бениҳоят варианти хуб аст ки нархи хона бениҳоят арзон. дута рақам ҳастанд ки ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. Якумаш мегафони дастӣ ва дуюмаш рақамҳои билайн имо ватсап инашда пайваст дорад. дӯстони азиз, хона хай маълумотош беҳад бисёр, ҳамаша гуфтан наметавонем. Барои ҳамин кадоме то ки мехарем бо занг занем. хона мегӯяд поли худ бо ғишти пухта кати омода шудааст. ҳамаш бо ғишти пухта бинои дуошуна проект марамат хай тамос гирифта бештар маълумот гиред. ҳамаш ремонтҳои замонавӣ. лайкора фаромӯш накунед ва силикаи навора дар ватсап имо падисаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ сехонага ҳастаи бардоро ки ай душанбе дар территорияи цирк. сехонага квартира ҳастае ки дар чорум ошина қарор дорад. 54 квадрати метре бо об свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня бениҳоят ҷои хуб дар бадрон ва сайсенишам хуб аст. наздики цирк мега территорияи цирк ҳастаи бадрон лаби наздики роҳда. хай ҳамсоё мегӯяд хела хуб. садик, мактаб, сета мактаб мегӯяд дар наздикиш, спортзал, ҳама чи обши плашадка дар пеши домае. хай навора дӯстони тамошо кардасе маълумотоша фаҳмонем. дигар ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед фаҳмидан аз соҳибишон мепурсед. нархи квартира мегӯяд 370 тай бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила дорад. омада мегӯяд аз пеш бинед, агар ки махкул бошед арзон мекунем. сехонага чорум ошина 54 квадрати метр душанбе циркда. ин ҳамин рақамҳо ҳаст мегафон пайистани кор мекунад. марамат тамос гирифта пурра маълумотҳои аниқша аз соҳибашон гиред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбати мо баъдро аз шаҳри бохтар, шаҳри қориғонтепа. чихелаки дар километра бисёр хоҳиш кардем ки аз шаҳри бохтар квартира монем. квартираи навбатии мо дар кӯчаи кайҳонавардо назди литсеи туркии шаҳри бохтар. духонага квартира ҳастае дӯстон ки дар дуюм ошина қарор дорад. 45 квадрати метре бо об свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня ремонтҳои замонавӣ калидор ҳамаи шароитҳои зиндагиро дорад. ремонтош замонавӣ астае, ҳамаш қоидавӣ беҳтарин дае. хобрӯ пеши литсеи туркӣ гуфтага астае. мактаб дар пешаш, донишгоҳ ва садик ҳамаш дар наздикиш. ҷои хуб дар мега соҳибшон омада ҳамаша бинед маъқултон мешавад. нархи квартира мега 270 тай бо арзонтарам мешавад. омада аз пеш тамошо кунем, яъне муомила дорад. рақамҳошон ҳастаи TCL кор мекунад. марамат дигар маълумотҳои бештар ва аниқша тариқи телефони худатон гиред. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбати мо ҳастае дӯстон. инашам дар шаҳри душанбе ҳастае ки дар пойтахт дар ноҳияи шоҳмансур гуфтага астае бадрон. духонага квартира ҳастае. дар дуюм ошона қарор дорад. хоб 39 квадрати метре об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона дорад ва агаротчам мега дар поёнаш ҳастае. агарот барои ягон чи кадан қатиш хушая мегӯяд ишам метиҳам. нархи квартира 250 000 сомонӣ ҳастае бо арзонтара мешавад. шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур. духонага дуюм ошина 39 квадрат. марамат дигар маълумотҳои бештараша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза наварам хонаҳои фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.